5 июн дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарони ҳукуматҳои кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил ки ба душанбе ташриф оварданд мулоқот намуданд. дар вохӯри масоили ҳамкории кишварҳо дар чаҳорчӯби иттиҳод ва рӯзномаи раёсати Тоҷикистон дар Иттиҳоди давлатҳои мустақил баррасӣ гардид. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи авлавиятҳои раёсати Тоҷикистон аз ҷумла тадбирҳои андешидаи кишвари мо дар самти рушду густариши муносибатҳои ҳамкорӣ ва ҳалли масъалаҳои мубрам андешаронӣ намуданд. таъкид гардид ки Тоҷикистон дар доираи иштироки худ ва бахусус раёсати феълӣ дар Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои рушди минбаъдаи ҳамкории бисёрҷонибаи ҳамаи кишварҳои иштирокдори он корҳои созанда мебарад. президенти кишвар таъкид намуданд ки тадбирҳои дар ин самт андешидаи мо пеш аз ҳама бар усулҳои дӯстӣ, эҳтиром ва эътимоди ҳамдигарӣ, ҳамкорӣ барои ҷонибҳо судманд ва ба назар гирифтани манфиатҳои ҳамаи тарафҳо асос ёфтааст. дар ин зимн сарвари давлат омодагии Тоҷикистонро барои минбаъд низ густариш додани ҳамёрӣ дар тамоми самтҳои ҳамкорӣ баҳри таъмини рушди устувори иҷтимоию иқтисодӣ, инчунин таҳкими суботу амният дар саросари иттиҳод таъкид намуданд. роҳҳои густариши ҳамкории кишварҳои иштирокдори иттиҳод дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла иқтисоду тиҷорат, саноат, энергетика, ҷалби сармоя, инноватсия ва рақамикунонӣ аз мавзуоте буд ки роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳалли онҳо як қатор пешниҳодҳо ба миён гузоштанд. ҳамзамон сарвари давлат зимни суҳбат ба масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва илму техника таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. гуфта шуд ки қабули нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи марҳилаи дуюми стратегияи рушди иқтисодии Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои давраи то соли 2030 масъалаи муҳими раёсати Тоҷикистон дар доираи иттиҳод мебошад. дар бораи рушди ҳамгироии кишварҳо оид ба масъалаҳои ҳифзи муҳити зист, ҷонибдории ташаббусҳои якдигар баҳри ҳалли мушкилоти глобалӣ ва натиҷаҳои нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо андешаронӣ сурат гирифт. ҳамчунин густариши ҳамкорӣ дар соҳаи амният ва мубориза бо таҳдиду хатарҳои муосир зарур шумурда шуд. дар фароварди суҳбат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кори ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳои кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил барору комёбӣ орзу намуданд.